салом алейкум дӯстони азиз, бародарои меҳрубон. Боз як хонаи фурӯшӣ дар Новогородская област, город Боровичи. Ду дар хона дора, газ, свет, об, ҳамаш дар дрыншай, ҳоҷатхона, ҳамомшам дар дрыншай. 1 миллион гуфтеса, 1 миллион, 1 миллион. Хона аҳоли свет петош киштагия ба хиёлам хая медурем хонаро айдара нишон метиҳем. Ду дар хона дора. салом алейкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат ба инами рақамҳо занг занед. ҳатман шуморо ба хоси Аллоҳи меҳрубон соқ саломат бурда меоранд ширкати ТЖК Транс. Тариб дай. Бародарои азиз, инҷа калидора свет надоранд ё. Ин як хона, ина ду хона. Ду хона буда. Здесь тоже нужно. Вода здесь два кольца. Инҷа ха хона наметавон, торика, светош накиштиам. Ина ҳамсояошон. Инами хонара 1 миллион гуфтеса. Инами забор ҳамаш 9 сотиқ замин ай.